ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. имрӯза видеои мо мешавад анамихе паплинои сесангаи дубайски ҳоҷиёнаҳо. Анамихе чанд ранги сафед ҳастай. Бисёр духтаракон навистанд ки паплини сафед дар кораи ба навор гиред. Марҳамат, анамиҷа анами паплинои дубайски ҳоҷиёна се намуда чӣ хеле ки мебинед. ҳозир дар амиҷа ино 3 метрш 140 сомонай нархи дона. Касе ки опт мегира бо арзонтарак мешава. Анамигулам фасонай хучун ғафси хушрӯ пиллагӣ. ҳозир бо дигар хилошам нишон метиҳем. рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран ҳастай. метавонед нависед дар бораи доставка бо пурратар ман мефаҳмонам. айни замон доставкаи мо танҳо дар дохили Тоҷикистонай. касоне ки намедонанд, почта ҳозир кор накардистай. танҳо дар дохили Тоҷикистон доставка дорем. хулоса набинед чӣ хушрӯ. ҳамаи ҳамино дубайски пиллагӣ 140 сомон 3 метрш, яъне як либосш. яъне намудошам ҳаст. сангошон сангои якм сортай. ҳозир бозорда бисёрай, мисол сангои дуюм сорт катем ҳам се санга ҳастай. вале ине ки ҳозир мебинед ҳамашон сангои якм сортанд. бинед чӣ хушрӯ. 140 сомон. ҳозир дигар гулошам нишон метиҳем. тамошо кунед. агар кадомаш маъқул шид, суратша гирифта скриншот кунед, дар WhatsApp партоед. бо мефаҳмонам. ина мегилам хушрӯвай. бинед. баъд анаин холодная роза будами? нусхаи холодная роза ранги кабутуш. дигар рангошам нишон метиҳем. инаи холодная роза буд ба фикрам. хушрӯ бинед. фасон иёям амхе шанели сесанга. медонам ки шанели бисёриё нағз мебинанд, барое ки ҳам рангаш хушрӯвай, ҳам евростилай. ина марҳамат, тамошо кунед. дар кор бошад. чӣ хеле гуфтум дар WhatsApp бо дар бораи доставка пурсон шавед. ина гилам хушрӯ. адуванчика тамом. сесанга дига надоред? ина гулинави занҷабил гулак нусхаи туркӣ. агар хеле гули тёмнӣ махбул боша ҳастай. диде барои занакҳо, барои занҳо беҳтарин хушрӯ. и адуванчик дигар рангш гулошкамакак дигар таракай. ҳозир бо дигар хелшам ҳастай. шумода мо нишон метиҳем. анаин ба фикрам ки санги зиёд шама нишон додагӣ будам. иҷада боша бо се сангаш ҳастай. ҳамин нусха туркия дубайския нусхаи дубайски гилмайда. хулоса дӯстони азиз, кадомеш ки дар кор бошад нависед бо пурратар дар WhatsApp мефаҳмонам. анаин нусхаям хушрӯ. евростил и як ранг дора. на ино ғафсан. ҳамин дубайскиё пиллагиё материалошон ғафси хушрӯвай. ҳичи намешава. мисол ҳангоме мешувед ҳичи намешава. бо ҳамин дӯстони азиз бояд дигам буда ҳамишам нишон тиҳем. аз има дизайнша нишон дода будам. се сангаша бошад. бори аввал на марҳамат. бинед природа баҳорда беҳад фасон. ана кузуриё кам хушрӯ. пасо ҳамаи ҳамино як либосш 140 сомонай дӯстони азиз. нархи донада. касе опт мегира бо арзонтарак мешава. бо ҳамин видеои имрӯзара ҷамъ баст мекунем. хай дӯстони азизам.